Салом алейкум. Касе айфон дора, уда уже сканер дар кор нест. Сканер дар кор нест, уже функсияи айфони ҳаст. Функсияи айфон худаш сканер ма намедонистам, ма дар ёд додам. Чизи зур будай. Чиқа мекунем, медроем. Continue. Англисияи заметки мешава, агар русӣ боша. Заметки да медроем, инҷа ҷои сурат дора. Ҷои сурата ин инҷа скан аст, агар сканировать. Англиси хати. Ина худаш уже документа сурат мегира. Ина. Сурат ки гирифт медрои, ина 100% ранги сканировани мешава. Сделано, сохранить мекунӣ. Баъд мисол номша менависӣ. Умед. Сохранить ки кади уже 100% PDF формат мешава. Любой хирои кадам мешава. Любой хирои кадам мешава. Хай контактаемо нишон наметем. Кида рои кунем паму. Инем да рои мекунем масалан. Ина мисол эмоданда рои мекунем мисол. WhatsApp ё ки мешава ки мейл хати рои кунем. Мейл медроем. Чикор намешава? Waiting. Мейл ба фикрм сохранить кардаги нест, барои он намерава. Telegram. Telegram хати медрои рои мекунем. Подвайд кадисай. начала вибр мекунӣ, баъд равон мекунӣ. анахе мебурям, ягон чиз мекунӣ, баъд равон мекунӣ. мерава баъд бо як функсияи дигари нағзи зур. нағзи зур сурат да медроӣ, анахе болои сурат да меҷиқӣ, пеш кунем. сурат дури баъдай намешавад. сурат близи, сурати пеш. масалан суратай неишам визибай. ягон сурати нормални. ишам сурати визибай. инаи сурата мегирем масалан. инам сурата. мисол намефуратам ки гирдиш биёя. ягон каса нишон додан нестем. болошам меҷиқем. отправить мекунем. кайсида роӣ карданин масалан ҳамуда роӣ мекунен, мерава нахе. умед да роӣ мекунен. инахе мебурӯяд. дигар гирдиш намеояд. хоб, раҳмати калон барои тамошотон. дар навин канали доктор Аҳмадҷанов Умедҷон подписатсия кунед ки соҳиби телефона мегира. баъд ноид накунад. Отправили сейчас. Ба ягон чи дига ша бо пага бо видео мекунӣ, мепартоем ягон функсияи нава. Отправить. инахе мепартои, сразу мерава. баъди сурата мегирӣ, история мекунӣ дар сурато. хоб, раҳмати калон. комментария, подписатсия, ҳамаи чӣ каручӣ.